мегӯянд, ки тамоми эҳсосҳо дар вуҷуди инсон замоне ташаккул меёбанд, ки ӯ иртиботи худро бо ҷомеа шурӯъ мекунад. аслан кӯдакону наврасон дар бораи фурӯтаниву ғурур, кибр ҳеҷ тасаввур надоранд. вуҷуди онҳо ори аз ҳама гуна эҳсосҳо аст, софу поку беолоиш, зеро фаҳмиши онҳо дар бораи муҳити атроф, инсонҳо, ҷомеа хеле сода аст. дар натиҷаи бузург шудану иртиботи мустақил пайдо намудан дар ҷомеа, онҳо ин эҳсосҳоро дар вуҷуди худ шакл медиҳанд. албатта фурӯтанӣ, кибр, ғурур яке аз ҳодисаҳои психологӣ шуда мемонад дар ҳаёти инсон ва минбаъд ин ҳодисаҳои психологӣ дар шахсияти инсон шакл мегиранд. ва албатта ин ҳолатҳои психологӣ яъне ин ҳолат дар аввал ки ба вуҷуд омад, ин якчанд маротиба ки такрор шудан гирифт, минбаъд ба хусусияти характер табдил меёбад. ва масалан фурӯтанӣ аз куҷо сарчашма мегирад, аз куҷо ба вуҷуд меояд? фурӯтанӣ албатта хоксорӣ аст. Одам барои оне ки барои дигарон писанд бошад, барои дигарон қобили қабул бошад, ягон махсусияти худро бояд нишон диҳад. бояд бо ягон махсусияти худ дар байни дигарон маъруф бошад ва воситаҳои гуногунро истифода мебарад, аз усулҳои гуногун истифода мебарад, ки дар яке аз инҳо муваффақтар мешавад ва ҳамин хусусият ҳам аз ҷониби худаш ва ҳам аз ҷониби дигарон яъне хуб қабул мешавад ва ҳамин рафторро дар худаш оҳиста оҳиста яъне шакл додан мегирад. баъд ҳамон шахсро бо ҳамин намуди хоксориаш, бо ҳамон намуди хусусияти яъне шахсияш аз дигарон фарқ мекунонад. ғурур аз куҷо пайдо мешавад? ғурур дар психология бо баҳодиҳӣ ё ки худбаҳодиҳӣ яъне алоқаманд ҳаст ва баҳодиҳӣ метавонад ки бениҳоят баланд бошад, баҳодиҳӣ метавонад ки паст бошад, баҳодиҳӣ метавонад ки миёна бошад. дар ҳолати агар худбаҳодиҳӣ мувофиқ бошаду дараҷаи масъулиятнокии одам зиёд бошад, дар ин ҳолат ғурур шакл мегирад. яъне ғурур албатта як ҳиссиёте ҳаст ки ҷиҳатҳои мусбит зиёдтар дорад. масалан ғурури ватандорӣ, ғурури муҳаббат ба модар, муҳаббат ба масалан он табиате ки моро иҳота кардагӣ аст ба он. аммо дар ҳолати худбаҳодиҳӣ номувофиқ метавонад ки ҳамин ба ҳавобаландӣ мубаддал шавад. яъне дар ҳолате ки одам аз худаш бохабар набошад, аз ҳолатҳои ботинии худаш бохабар набошад, дар ин ҳолат метавонад ки ё ҳавобаланд бошад ё ки тамоман ба хусусияти гӯё ки роҳгумзанӣ яъне иваз карда шавад ё ки кибр. вақте ки ба луғат рӯ меоварем, воҷаҳои ғурур, кибр, ҳавобаландӣ ҳаммаъноянд. аммо дар илми равоншиносӣ ин воҷаҳо зинаҳои махсуси худро доранд ва маъно иваз мекунанд. зоҳиршавии ҳамин хусусиятҳо дар шахсият як фарқиятеро мемонанд ва мегӯянд ки ин ғурури ватандориаш зиёд аст ва мегӯянд ки ин бисёр ҳавобаланд ҳаст. яъне дар ифодаи характер инҳо шакл ки ошкор мешаванд. яъне дараҷаи аз ҳама баланди ғурур ин кибр аст. вақте ки инсон баҳодиҳӣ нисбат ба худаш аз ҳад зиёд мешавад, вақте ки фикр мекунад ки хеле як шахси масалан баландмартаба аст, як шахсе аст ки аз дигарон фарқ мекунад, ин мерасад ба кибр. яъне баъд ба дигарон масалан баҳои паст додан. албатта кибр ҳанамун дараҷаи баланди худбаҳодӣ аст ки одам дар ҳолати худбаҳодии баланд танҳо гӯё ки имкониятҳои худро баҳо медиҳаду ва имкониятҳои дигар кас эътибор намедиҳад. яъне дар ин ҳолат кибр, хусусияти кибрнокӣ ё ки кибр доштан равшан зоҳир мешавад. дар ҳолати кибр албатта одам аз худ нохудогоҳ мешавад. яъне ҳолатҳои манфии худро, ҳолатҳои нохудогоҳии худро, ҳолатҳое ки дар
худаш ноаён ҳаст, норавшан ҳаст, фаромӯш мекунад ё ин ки камбудии худро тамоман дида наметавонад. танҳо хусусиятҳои мусбӣ ё ин ки хуби худро мебинаду халос, аз дигаронро дида наметавонад. аслан ин механизм яъне кибр чӣ гуна сурат ва шакл мегирад? ин дар ҳамон давраҳои кӯдакӣ ҳаст ки муносибати падар, муносибати атрофиён, муносибати шахсоне ки кӯдакро иҳота кардагӣ ҳастанд чӣ гуна сурат мегирад. дар бештари маврид мо шахсиятҳои кӯдаконро эътироф намекунем ва кӯдакон аз худ рафторҳоеро эҷод мекунанд, зоҳир мекунанд ки то худро ҳимоя кунанд ва дар ҳолати додашуда рафторҳои манфиро ки зоҳир карданд, масалан бо як агрессияи зиёд рафтор кардан, бо як намедонам як додзании зиёд, як ҳолатҳои манфие ки диққати атрофиёнро ба худ ҷалб мекунанд, ин оҳиста оҳиста шакл мегирад ба ҳамун кибрдорӣ. Яъне кибри ӯ баланд мегирад, аммо аз худаш огоҳӣ надорад. кибри он дараҷаи баланд аст, ба худ таъриф мекунад, худ таърифкунӣ мекунад, ҷиҳатҳои мусбии худро дар дараҷаи олӣ нишон медиҳад, аммо аз худаш огоҳӣ нест, огоҳӣ надорад. дар ин ҳолат албатта ин шахсро яъне кибрнок ё ин ки шахсияти кибрдошта гуфтан мумкин аст. доштани ғурур дар вуҷуди инсон ба манфиат аст агар он меъёри муайян дошта бошад ва идора шавад, зеро ҳамин ғурур аст ки инсонро ба анҷом додани корҳои бузург водор мекунад. ҳамин ғурур аст ки гоҳи инсон аз вартаи мушкилиҳо наҷот меёбаду барои худ зиндагии шоиста месозад. масалан дар баъзе маврид мо шояд тавонмандӣ надорем, вале ғурур метавонад пешбарандаи баъзе корҳои қолабшиканӣ бошад, баъзе аз шоҳкориҳое бошад ки метавонад шахсро тағйир диҳад. яъне масалан ман дар бисёр сурудҳо ғурурро мебинам, ман дар бисёр ҳаракатҳо ғурурро мебинам, ман дар даъват ғурурро мебинам, эҳсос мекунам ва анамин эҳсос барои ман як хусусияти бозгаштанӣ дорад. яъне маро водор мекунад ки ана ҳамин ғурурро ман низ дошта бошам ва аз ин ғурур барои худам, барои ҷомеа, барои ҳар рӯзи тағйири ҳолат ва беҳбуд ҳам дар ниҳоди худам ва ҳам дар ҷомеа саъю ҷаҳду талош карда тавонам. мегӯянд ки аслан характери инсонҳо дар ҷомеа гуногун аст ва ҳар кас дорои ҳамин гуна эҳсосҳост. яке фурӯтан аст, дигаре ғурури воло дорад, яке бо ҳамин ғурур месозад, дигаре бо ҳамин ғурур шояд дилҳоро мешиканад. умуман фаҳмиши инсонҳо дар бораи ин мафҳум гуногун аст. ғурур ду намуд мешавад: ғурури мусбат ва манфӣ. ғурури мусбат яъне ба инсон водор мекунад ки як ҳадди ҳудуди хиша дошта бошад. яъне чӣ хел ҳадди ҳудуди ӯ ба маъние ки як марзи муайяне дошта бошад ки инсон ба иззати нафси ӯ надорад. ҳар касе ки суҳбат мекунад мусоҳиби ӯ мешавад, аз ҳазамон марзи муайяни ӯ бояд надорад, ба иззати нафси ӯ нарасад. яъне ин ғурур аст. хуб, ғурури ватандонӣ, ӯ ғурур бояд дар сина бошад. масалан агар ғурур яъне ҷанбаи мусбаташ ҳамин аст ки ғурур бояд дар ин сина бошад ки меҳр ба ватан дошта бошед. меҳр ҳар вақте ки ватан бигӯӣ, масалан ҳамун ғурур ба ҳамун эҳсоси ту бозӣ кунад. ва ғурури манфиш бошад ба ҳадди такаббурӣ мерасад ки ӯ қадар хуб нест, қадар ба дархӯрд нест. ва ҳамин маъни аст. яъне ғурур ду маънист. мо бидуни ғурур ҳам наметонем ва бо ғурур ҳам буда намешавад. ҳар гунае ки набошад, манфӣ ё мусбат, ин эҳсоси хеле нозук аст. дар сурати зарба хӯрдан, ҳарфи ноҷоз шунидан, умуман вақте ғурури кас мешиканад, ба ҳолати рӯҳии инсон таъсири худро хоҳад расонид. албатта ҳар як шахс ба худ реаксияи муайяни ҷавобӣ дорад. барои баъзе шахсон баҳои атрофиёне ки ба ӯ пешниҳод мекунанд ё ки танқиди атрофиён ки ба ӯ пешниҳод мекунанд он қадар аҳамиятнок нест. барои як нафари дигар як баҳои атроф метавонад ки тақдири
اوро و تقدیر جامعه رو حتی دیگر کند. چون که اون فعالیت اجرا میکردگیش رو نه تنها برای خود بلکه برای جامعه، برای دولت، برای ملت خود اجرا میکند. اما تنقیدها که نسبت او زیاد میشوند، یعنی دلماندگی با وجود میاد و همون مقصدگذاری‌های باطنی او از بین برده میشوند. در این حالت ما نگاه میکنیم به شخصیت هایی که کدام از شخصیت ها به همین یعنی سخن به همین حادثه چگونه بها میدهند. این از خود شخصیت وابستگی دارد. یعنی چقدر که آدم اکستراورت باشد، شکستن اون با سخنها آسانتر می شود و چقدر که آدم اینتراورت باشد، سخنهای اطرافیان با اونها کم تأثیر کننده می باشد. یعنی شخصان اینتراورت و اکستراورت چگونه شخصانی هستند؟ شخصان اکستراورت انرژی باطنی خود را به بیرون روانه میکنند. شخصای اکستراورت بیشتر سخن میگویند، بیشتر گپ میزنند، بیشتر در حالت احساس خود را بیان میکنند. بله، حالت احساساتی خود را بیان میکنند و دیگر اعتبار نمیدهند که اطرافیان چگونه اندیشه دارند. در حالت داده شده میتواند که همون سخن اطراف با اون آهسته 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 مرام باطنی او را، مرام ظاهری او را حتی نیست کند، از بین برد. اما در حالت شخصان اینتراورت که آنها دیر به هیجان میآیند و دیر خود را نشان میدهند، اما در مقصدگذاری‌های باطنی استوار هستند. همون شخصانی که اینتراورت هستند، آنها قرار بسیار دور و دراز اندیشه میکنند، بسیار دور و دراز فکر میکنند، بعد یک قرار قبول میکنند و قرار قبول کرده آنها از سخن اطراف، از قرارهای اطرافیان قریب که یعنی وابستگی ندارد. همون نفر به مرام‌های باطنی عمل میکند، به مرام‌های باطنی کار میکند و یعنی زندگیش را براه میماند. البته در درجه اول شخصان اینتراورت را یعنی آسان هست اداره کردن، این خصوصیت ها را تشکل دادن، اما من بعد که آنها قرارهای باطنی استوار قبول میکنند، وقتی که قبول کردن آنها را عوض کردن، یعنی آنها را اصلاح کردن کمی دشوارتر می شود. امسال سالی نور است، سال پر از سرور است، چشمی حسود دور است از اتحاد توجی. мегӯянд ки омилҳои зиёде ҳастанд ки ба бедор кардани ғурури инсонҳо сабаб мешаванд. ҳамин аст ки дар таронаҳои ватандӯстӣ ҳисси ғурур зиёд дида мешавад ва гоҳи ҳамин таронаҳо таҳрикдиҳандаи ғурури инсонҳо ҳастанд. ما از طول قرنها میدانیم که موسیقی که موندگار است، موسیقی که سالم است، موسیقی که متن دعوت دارد، من گمان میکنم که تأثیرش بالاتر است و من گمان میکنم که وقتی که موسیقی، وقتی که متن، وقتی که آن همون یک اثری سالم هنری به جامعه پیشنهاد می شود، من اولین ترانه‌ای که در ژانر ملی میهنی سرودم اتحاد تاجیک است و ببینید که مردم مرا وادار ساختند که انا همین مسیری هست که شما فعالیت رو بیشتر کنید و برای مردم و برای احساس مردم و برای دعوت از مردم که همیشه آرزوی نیک داشته باشند، همیشه به آینده نظری روشن داشته باشند و انا همین تاثیر رسانی دیگر باره ما رو وادار ساخت که در جامعه برای مردم، برای کشور، برای فرهنگ ملت یک نقش خود را گذاشتن، یعنی برای امکان داشتن از برای خدمتگزاری به مردم آماده باشیم و چون در اون شعر بیان می شود که ای بارگاه قدرت وی منبع سعادت، رحمت ببار رحمت در خاندان تاجیک. و ببینید شما که امروز همون نور و روشنایی و همون صفا و تمامی همون نقشه هایی که به دعوت مردم را به یک روز نیک مثلا دعوت کردن، اون
хушҳолиро мо ба чашми сар дидем. такя ба он мекунам ки ҳатман бояд мусиқӣ ва суруд ва анамон як даъвате мешавад ки масири ғурурро дар бар дорад, ҳатман бояд мусбат бошад. ҳамон тавре ки гуфтем, мафҳумҳои фурӯтанӣ, ғурур ва кибр зинаҳои гуногунро соҳибанд. бояд инсонҳо кадоме аз ин эҳсосҳоро дар вуҷуди худ сайқал диҳанд, кадоме аз ин эҳсосҳо ба манфиати инсон аст. мафҳумҳое ки фурӯтанӣ, яъне кибр ва ғурур. албатта ташаккул додани кадоме аз инҳо бартарӣ дорад ки хуб аст ё ин ки кадоме аз инҳо хуб нест, яъне маслиҳати ягона дода намешавад. чунки барои як шахс доштани ғурур хуб аст ва барои ҷомеа низ доштани ғурур хуб аст. аммо барои як шахси дигар доштани ғурур хуб нест, чунки бо ҳамин ғурураш метавонад ки таъсири манфӣ ба нафарони дигар расонад. бо ҳамин ғурураш метавонад ки як ҳодисаи нохуше барои ҷомеа зоҳир намояд. аммо баъдиаш дар чи аст ки мо кибри зиёд дорем. кибр маънои ҳамонро дорад ки мо аз худ бехабар ҳастем. надоштани кибр хубтар аст аз оне ки мо кибрнокӣ, яъне кибр дорем. ҷомеа ҳамон гуна шахсонеро қабул мекунад ки онҳоро ба манфиати худ истифода бурда тавонад ва он шахсонеро қабул намекунад ки дар он мустақилият зиёд ҳаст. ва бинед ки он шахсе ки барои ҷамъият худро фидо мекунад, албатта то андозае ба яъне ҳолати психологии ҷабрдида мубаддал мешавад ва худашро барои ҷомеа қурбонӣ мекунад. шояд ҳамин сабаб бошад ки ҷамъият ӯро эътироф кардаги аст. шояд ҳамин хусусият боис шудаги аст ки он дар байни ҷамъият маъруфият пайдо кардаги аст. яъне ин ҳам бошад ба махсусияти психологӣ ҳамон шахсҳон вобастагӣ доранд ки баъзе шахсон махсусияти худро дар кор бо ҷамъият мемонанд, баъзе шахсон махсусияти худро дар кор дар техника ё дар табиат, дар дигар ҷойҳо ошкор мекунанд. баъзе шахсоне ҳастанд ки мавқеияти худро дар муносибатҳои байнишахсӣ метавонанд ки баланд бардоранд. ин ҳам бошад ба ҳам хусусиятҳои психологӣ инфиродӣ ҳар як одам вобастагӣ калон дорад. мегӯянд ки мо масъули зиндагии хеш ҳастем. қабули ҳамин гуна эҳсосҳо дар дасти худи мост. маҳз донишу ҷаҳонбинии мо яке аз ин эҳсосҳоро дар вуҷуди мо бештар мекунад. боқия роҳро худи мо муайян месозем ва ба самти ҳадафҳоямон ҳаракат мекунем.